равғани доғ ба миқдори 15 литр ба пӯи ин марди 49 сола сарозер шуда сӯхт. ин мард Салим Абдуллоев буда зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аст. мегӯяд ки ҳодисаи нохуш дар дохили ошхона нисфи рӯзии санаи 21 феврал сар зад. дар натиҷа 2 пой ва қисме аз дасти ин мард сӯхтааст. ҳоло 21 рӯз мешавад ки марди ҷароҳат бардошта дар шӯъбаи беморони сӯхтаи беморхонаи клиникавии шаҳрии рақами 1 шаҳри Хуҷанд табобат мегирад. ҳоло вазъи саломатиаш нисбатан беҳтар гардидааст. Ama bu akşamda benim bu havluya seva oluştu. Ama bu boyun bulma, daram amdu disafet kadar. Mi badoram bu kasro. Dasas ve plombaş alüminyum bu dasın. Kandıştı. Bunun bir olacak bu. аз рӯи таҳлили мутахассисони осебшинос ва сӯхта давоми 1 соли охир сокинони вилояти Суғд бештар аз оташ ҷароҳат бардошта сӯхтанд ва шумораи фавт низ нисбат ба соли гузашта бештар гардидааст. масалан давоми 1 соли охири 2019 маҳз аз ҳодисаи сӯхтор 7 нафар беморони ин шӯъба бинобар чуқур сӯхтани аъзои баданашон фавтиданд. духтур Нӯмон Дадохоҷаев мегӯяд 80-90% аъзои бадани фавтидагон сӯхта буд. аз ин рӯ онҳо натавонистанд ба ҷароҳат гирифтагон кӯмаки тиббӣ расонанд. назар ба соли гузашта алоқаи бисёр шудагӣ ҳамин беморо ҳамин сол фавтан бисёр шуд. 7 нафар беморон фавтиги бисёр сӯхтигошонду айонҳо 5таш района омдаги касалондаштаги 23 аз шаҳр омдаги сабабҳои фавти ин беморо то сатҳи калони сӯхтаги омдаги буд. имсол бемории калонсол ду нафарашон ҳамун то 80% сӯхтаги, якчан 90% сӯхтаги буд. Тури сервис бе фавтиги реанимация. Дутта бемор ҳангоми сӯхтор башидаги. Якта бемора бая ҳангоми сӯхтор шудаги, лекин бемори безопределён мисли ҷисмидаги мо бомш будаги имсол якта гузашт охир. ҳавои хунук дишанде подвали рактор ба хонава алоҳ садода ҳам ҳолати сархушинка будаги. Ҳамчил фоиз сӯхтаги бу дутта пош ҳамнам фавтиги. 260 бемор давоми соли 2019 дар шӯъбаи беморони сӯхта табобат ва муолиҷа гирифтанд. соли 2019 ҳодисаи ҷароҳати сӯхтан аз истифодаи нодурусти оташдони бобоӣ сандалӣ бештар гардидааст. мувофиқи маълумоти расмии ин шӯъба соли гузаштаи 2019 11 нафар сокинони вилояти Суғд танҳо аз ҳисоби сандалӣ сӯхтанд ки ин дар муқоиса бо соли 2018 3 баробар бештар аст. 11 нафар имсол аз соли гузашта дар сандали сӯхтаги бисёр шуд. Сандали сӯхтаги имсол бисёр шуд. соли гузашта 2018 ҳаминги 3 нафар сандалӣ буд сӯхтаги. ҳамин сол 11 нафар шудаги. ҳамин 11 нафар шудаги сандали сӯхтаги 2 нафаршон калонсолон буданд. Калонсолон 2 нафар вақтишон мардак ва ям ҳолати сархушки суги сони якта бемори занак ва ё бемори ҳамроҳ доштанд. ҳамроҳ мегӯем бемори сар эпилепсия мешавад. ҳам ду вақти приступашон буд, хуруҷи беморишон буд, пичак рестомондagi ҳадшам ҷарроҳӣ 38 рафта. 60% беморони сӯхта дар соли 2019-ро кӯдакон ташкил доданд ки бештари онҳо ҳангоми рехтани оби ҷӯш ва чаппа намудани термосҳо сӯхта ба беморхона бистарӣ шуда табобат гирифтанд. духтурон тавсия медиҳанд ки волидон ба кӯдакони худ ҳадди ақал то ба синни 3 солагӣ аҳамияти ҷиддӣ диҳанд. ҳар рафтору кирдори онҳо бояд зери назорат бошад, махсусан агар осеби сӯхта гирад худсарона аз паставу равғанҳо умуман истифода накунанд. ин ҳолат ба ҷои захм малҳам нашуда дардро афзун, ҷароҳатро вазнинтар мекунад. сатҳи сӯхтагиш бе зубной пасте барои даношӯӣ молида мебинад якум хато мебошад. ёри аввал ҳама зимистон баҳор зимистони хунук бошад оби рехтан накун, оби тоза рехтан накун. 10 минут 15 минут оби таги крани оби тоза монтон нагар яре ҳам дардаши кам мекунад, ҳам сатҳи чуқур рафтан намемонад
بعد بیام چیزی تازه که دیگه سرچاخ چمی یا سالفیتکوی تازه هم مانده بیارم بهتر. یوری اول هم آب ریختن دکتر. بهار هم زمستانم. شمال نمیزنه هیچی نمیشه. نه ابراز هم پشتکی سوختگی حرارتش دو بالا میشه. هم پاس کنی میگه چخ نمیره. یوری اول به هم کتابایم نیست که مایا مستد میکنیم. آبی تازه اتری کرم ریختن دکتر. زبنای پاسم مالدام ممکنه. راوغم مالدام ممکنه هم. مای کارم بیشتر میکنم. ولی تازه که ریختن ما دکتر بادار میکنه. گزارش مفنوشکور و نعیم جان ایوبوف برای برنامه اطلاعاتی خبر.